салом алейкум дӯстони азиз. дар инҷа мо пошта рафтестем. гӯем ами як рӯз пеш видео парафта будам. ами абити партофтум то имрӯза як суткада гӯем сабират кардам. ду пакетчи дози як бурда тесис иноша супорум ки бисёри бад мешава. баъд уҷада қин мешава гӯем. дар хона ҳамаша регистратсия кардагиому сера оно бисёри бад шава сарфамш рафтан қинтар мешава. Надир даро бачам, Надир ҷон шин. Надир. ин ҳам халоз мерам ҳамаша пакети почта андохта ва када номер трекошама навистагиём. месупоруму. баъд иншоалло ки хона мерем. бо дигар заказҳои оформит кардан мегирем. То пагара. Мия суткада як бор ҷамъ карда оварда мегум супорам. пеш якта посилка, дута посилка кати меомадам. як рӯза чанд бор меомадам. баъд бисёр монда мештем кӯдаку кати. ози як суткада як бор ҷамъ карда биёрам мегум нақстарай. 10 та 15 та мешава. мегири рӯй мекунӣ тамом баъд. духтаро бачаи ма мебинед. дар инҷа телевизор тамошо карда ховош бурда далаваки диван. ин бирмуш. Надирҷон. инам хеле духтаро, инам хеле аввол дорем мо ҳар рӯз. ҳар рӯз медарам падез мешинам, намедроя хона. магазин дар омадем. аёҷай нагӯем печенеш гирифтам, хай сокуш гирифтам. айна вай дида кекса торт гуфта амира гирифт худаш. хона медроем ака? ҳа? ана. биё ака. хона намедроам гуфта инҷа истода абрад намерам мега площадка. шавш де ҳама ҷо торика берам. рафтем торта ҳуй кун, торта тимта рафтем. то пеш падеза фан када инҷа базур меёриша, инҷа меёя тамом дига дальше намедроя хона. давай откроем торт, пошли. давай. биё, ҷони очаш рафтем. рафтем дастота шуем. рафтем дастота торта ҳуй кунем, торта худ. давай. дар магазини қа нигоҳ кардем, соат уже 10 гузашта, дига магазину маҳкама, як магазин кӯй буд, амҷо рафтем. торт надоштай вай. ин амира торт гуфта амро гирифт. ҳарат ки морожена гуфта гира накард набошад. ҳола амҷа мешина аква 1 соат. ҳай наё наё. خیلی پیچیده گرفتم. نمیدونم راست که مزهش چی خاله. در نظرم با مزه تو. باید سمیتنا یکم خیلی سوکی شفتالوشون گرفتم. نون تنر گرفتگی بوده. همین اون کدی بیم شکمشون کودکو سیر کردن. آقوتم نخوردم. торти гирифта меша бинем. намедонам ака ба фикрам 6 надора, 6 дона кексик дора, 68 рубл. на 6 дона навистаги. аз як мова яфан када дарорам шуем дасту почкоша. набинед духтаро дар упаковкаш чӣ хел хушрӯ метова, аппетитни метова. а так ҳуиш мекунӣ чӣ хел яй. акар намедонам кӯдако хурсанд бошанд шид. ин печени айда нахстар будай. ранг ин эклери будай. Клейте, просто тагаш камтар крем, добавлюш крем. Это дагибда. рӯз бахайр дӯстони азиз. имрӯз мо дар диюм рӯза, диюм рӯзи влог.
дариҷа камтар гӯшти гов гирифтем. Чанд қашид гӯшти говмон тамом шудагӣ буд. Чӣ хеле ки медонед дар Россия камтар қимтарай. Гӯшти нағз ёфтан, гӯшти ҳалол ёфтан ҳамин хел нигоҳ мекунем ки ам шиносо гов куша ё ки дар масҷид гӯшти нағз биёран, баъд як хел вақт мебиёран ки тамоман гӯшташ гӯем вай безебай. дариҷа ма савзиё бинед чӣ хел савзиёям безеб, ам хел чӯбоин, ам хел тамоман хел мекунам мазза надорам савзиҳо зидани момент. Бо 70-80 рублай савзӣ қиматае, гӯем ҳам мазза надора, об надора, сухояй. Набинед чӣ хел гӯшт ҷазирай, ҳама вақт чанд бор мешумавая, ба ҳам хел майда мекунам. ҳама жирову чизоиш ки мада маъқул нестай бирда мепартом. ҳам хел тоза хушуш мекунам, акоз намак мекунам. Иҷада устухоноша, амин устухоноша сер гӯштака ҷудо кардам. Як 3 бор хомшурбо меша ба фикрам. 3 та устухони калон. Ёша хай ам хелос пакет мекунам барои ҳаррӯза авқот. ҳам хали. ҳама тахтаву чиёма пемалюкс кати шуштум. Пемалюкси ки лимон катия, амин запаха ҳам чизро гум мекуна. ҳама ешта тоза кардам моико кативу. Оз яки ёро намак мекунам. Ай оша намак када мемонам, камтарак намак хира баъд худ хоҳад. Ош кадана сар мекунам, ёша товая пакет мекунам, ҷобаҷо мекунам. Товая намак мехира. дариҷа ма оша дам кардистам. инам хел пас кардам пилтая. Я 20 минут так дамаш мекунам, як пакета болоштам хел сарафана кушодаму. дам каструлчаи майда ки авқот кунакам кардам. барои ҳар дафъа мекунам бисёр меша. дига дам дил ош мезана. инагем айми чанд 900 граммаш. камтарак айним зиёдша кардам. ам қашма айм 900 грамм. седа мемонам дам гирак. дам готовая масалатума тайёр кунам. оши монам тайёр шид ба фикрам. пакета маҳкам кунӣ, хушро мепаза.
Оши дона яхши омаде ҳозир ман аралашиш кунам. се руғана кардам ша. Руғаноша бини. Бисёри бад шид ше руғанаш. Зирбакш бисёри бад бачаҷон дод назан. Зирбакш бисёри бад ҷӯшид, бароям савзиш майда шид. Гӯштиш муллоим шава гуфтам пухта. Нахчам паза гуфтам. Бароями зирбакша бисёр ҷӯшондам. Ҳамаша аралаш мекунам. Як тараф мекунам, руғанош рашта меиста. Камтарак. намахел кадоме хурдаиста боша, иштиёи таом дӯстани азиз, ба мо низ ҳамчунин. руғаношки як тараф шавад, баъд мекашам. دوستانی عزیز در جمع داداش اومدن نماز شامشون خواندنیم و در بیرون بودیم نمیدرویم گفته باید کردن من گفتم شما قطی کودک هستین ما بودم نماز رو بخونم با قطی کودک دلش بازی کنم که کودک سیر نشیدن بیرون هازی ابراد نگوییم من خونده با بیرون برامده استم میرم قطی کودک بازی میکنم یک ساعتی دیگه ممکن سیر شوم بدای بیرم کودکو از میبروردم چون تو دوای کده هازی وقتی گویم بیرون ایده هازی بیاد هوا نغزه چقی گلای خوش رو да ҳама ҷо хе гало шинондан пура да пеши дому гир ба гирдам хе гало шинондиям алафура нав тоза када гирдам чихе буромада хеле перегородка дорад площадка кудако ягон ҷо буромада наметавонанд то гӯем чашна я калиткати дара накшоя ягон ҷо буромада наметавонам
Ой, смотри, какие блестящие. Домой? Видишь, блестящие камушки на Алло, фақат дахунаи? ина духтаро ака дабравол на ҳардаш хона рафтистан. Да дилшон зад площадка. Торик шида ҳама ҷо. Да площадка ҳам ягон кас намонд. дӯстони азиз, да ҳама ҷа видеои имрӯзаро ба анҷом мерасонам. раҳмат ки видеои моро то охирша тамошо кардем. То видеои оянда худо нигаҳбонатон.